салом бинандагони хабар тиҷӣ. Гурӯҳе аз донишҷӯёни тоҷик бо дигар донишҷӯён аз кишварҳои осиёи марказӣ бо сар додани шиёри «мо ба хона баргаштан мехоҳем» дар фурудгоҳи шаҳри Сияни Чин эътироз карданд. Субҳи 2 феврал ба 25 донишҷӯи тоҷик иҷозат надоданд, ки тарики хатсайри Сиян-Екатеринбург-Душанбе парвоз кунанд. шаҳрвандони хориҷӣ пас аз густариши коронавирус дар Чин, ки то ҳол беш аз 300 нафар кушта бар ҷой гузошта ва ҳазорони тани дигарро гирифтор кардааст, талош доранд ин кишварро тарк кунанд. ҳар кадоми онҳо бо маблағи беш аз $1000 чипта харида буданд, вале маъмурони фурудгоҳ монеи вуруди онҳо ба дохили ҳавопаймо шуданд. маъмурони фурудгоҳ гуфтанд, ки ширкати ҳавопаймои Русия интиқоли донишҷӯёнро рад кардааст. ба гуфтаи донишҷӯи тоҷик, ҳавопаймои танҳо шаҳрвандони Русияро бурд ва аз бурдани шаҳрвандони кишварҳои Осиёи марказӣ худдорӣ кард. маълум нест, ки бо вуҷуди фурӯхтани чипта бо кадом сабаб ин ширкат аз бурдани донишҷӯён худдорӣ кардааст. ҳарчанд бо ҳамин хатсайр ба мо билет фурӯхта буданд, вале ин ҳавопаймо танҳо шаҳрвандони Русияро бурд. мо ҳоло пули чиптаамонро ҳам гирифта наметавонем. барои ҳамин эътироз кардем, гуфт Низомиддин Хуҷоябеков, яке аз донишҷӯ. ва ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред, ки чаро ин тарих шуд?